салом дӯстон, агар шумо ин наворо тамошо карда истодаед, пас шумо дар канали Дӯстон групп ҳастед. ин аст барномаи навбатии Дӯстон лайв. аввалан изҳори таsalлият ба мардуми Рашту Тоҷикобод бинобар заминларзаи фоҷеабор, ки наздикони худро аз даст доданд, ба унвони бандаи оҷизи офаридгор дуогӯ ва ғамшарикам. сокинони Тоҷикобод имрӯз мотамзада шуданд. дар ин ноҳия дасти кам 5 нафар бар асари заминҷунбӣ ҷон аз даст доданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, дар ин офати табиӣ 4 кӯдак ба ҳалокат расиданд. зимнан ба шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои зиёд аз манзилҳои фурурафтаю масирҳои хароби пур аз сангу хок роҳ меёбад. вале навор аз лаҳзаи нолиши ҷонсузи як зан, ки фарзандашро бар асари заминҷунбӣ аз даст дод, касро дилреш мекунад. дар навор хонаҳои фурурафта нишон дода мешавад. ҳамчунин дар ин навор чанд нафар мардҳо гирд омаданд ва дар бораи офати табиӣ, ки бисёри мардуми ноҳияи Тоҷикобод ва Раштро бидуни хонаву дар гузошт, суҳбат мекунанд. дар як тарафи дигар, назди манзили харобгашта чанд нафар занон болои тобут гирд омада доду фиғон мекунанд. садои ҷонсузи зане ба гӯш мерасад, ки мегӯяд: вой ҷигарам сӯхт. эҳтимол ин зани ҷигарсӯхта модарест, ки дар ин заминҷунбӣ фарзандашро аз даст дод. ёдовар мешавем, ки субҳи имрӯз Тоҷикистонро заминҷунбии шадид такон дод. қувваи заминҷунбӣ дар маркази он, ки наздикиҳои Рашт гуфта мешуд, 5,9 дараҷаи Рихтер расид. дар натиҷа чандин хонаҳо фурӯ рафтанду роҳи мошингар то як муддат баста шуд. дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам: бо мардуми Рашт ҳамдардем. рӯҳи фавтидагон шод бошад. худованд ба пайвандонашон сабр ато кунад.